Ассаламу алейкум дӯстони гиромӣ. Боз ду хонаи дигар наздики опера балет. Инҷо худи опера балет аст. Аз ин тараф бошад Сафорати Туркия, яъне кинотеатри ватан наздик аст. Садбарг наздик аст. Бисёр макони хуб аст ва ошёнаи имрӯзаи мо бошад 15 аст. Бино сифаташ хуб аст. Шиносномаи техникияш, яъне техпаспорт ба наздикӣ омода мешавад. Охири марда гозкомиссияра гузаштагӣ аст. Дута лифт дорад. аллакай дар омада таъмира сар карда метавонед. Баъзеҳо зиндагӣ доранд. Дар як ошёна ду хона аст. 100 метри квадратӣ, 66 метри квадратӣ. Ин як хонагас ва ин ду хонагас. $750, 66 зарби 750 $49500, 100 квадрат зарби 750 $75000. Агар ҳар дуяшро якҷоя харид $124500 мешавад. Боз ҳам арзон мешавад. ҳар касе ки ҳар душа харидорӣ кунад. Ин як хонага аст. ду хонага карда ҳам метавонед. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум хона, дуюм хона, ошхона. дар охир нақшаи хонара мемонем. Ба ҳазор тамошо кунед, скрин кунед, нақшотуна кардан гиред. агар ҳар душа якҷоя гирӣ, ана як чорхонага, панҷхонагаи бисёр аҷиб карда мешавад. ва инак 100 квадрата. иҷа ҳоҷатхона, ҳаммом ва ё гардероб. баъдан ошхона, якум хона, дуюм хона, ҳоҷатхона, ҳаммом. ҳоҷатхона, ҳаммомаш. ин ҳуҷра бо худаш бо алоҳида ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. дӯстони азиз, дар тавсиф рақамҳо ҳаст. саволотон бошад, занг занед, пурсон шавед, кӯмак мерасонем. манзараи тарафам бисёр аҷиб аст. тоҷикистони азизамон рӯз аз рӯз зеботару пур аз бинои навсохтманд шудааст. иҷа собиқ Зелёный бозор, бывший Зелёный базар. садик шудааст. садики бениҳоят бузург аст. макони хуб аст. дӯстони азиз, худо нигаҳбон. то боз дид.